салом дӯстон, хуш омадед ба канали Сомониён. Хонаи фурӯшӣ, яъниқтараш ду хонаи фурӯшӣ. Хонаи аввалаш дар маҳаллаи Чортепаи ноҳияи Синои шаҳри Душанбе. Хона иборат аз 2 сотиқ замин, 3 ҳуҷра, 1 кухня ва подвал аз бузурги Празим 4 километр дуртар аст. Хона бо таъмири замонавӣ мебошад. Нархаш 390 000 сомонӣ. Телефони соҳибаш 880 03 01 мебошад. барои арзон шуданаш ягон чиз нагуфта занг занед, маълумоти бештарро аз соҳибаш гиред. дӯстон, агар реклама дошта бошед, хонаи фурӯшӣ ё ки мошин, техника, имо ватсайби мо дар болои экран 885 78 92 92 мебошад. дастгири каналро фаромӯш накунед. дӯстон, обуна шавед, лайки худро дареғ надоред, уведомлениеро зер кунед, то ки ҳамарӯза видеои моро пропуска накарда тамошо кунед. дӯстон, ҳамарӯза дар канали мо мошинҳои фурӯшӣ, хонаҳои фурӯшӣ, техникаҳои кишоварзӣ ва техникаҳои сохтмонӣ намоиш мешавад. дӯстон, тамошо кунед, дастгири каналро фаромӯш накунед. якҷаҳон ташаккур барои диққататон. дӯстон, биё якҷоя назар макунем ба хонаи рақами 2. хонаи дуввум фурӯшӣ дар ваҳдат дар 9 ошёна иборат аз 2 комната 60 квадратни метр мебошад. ремонти замонавӣ. хона дар пеши дарвозаи ромит мебошад. нархаш 260 000 сомонӣ. маълумоти бештар бо телефони 909 18 44 44. дӯстон, яъне ки маълумоти бештарро аз худи соҳибаш мегиред. соҳибаш ҳамин хел гуфтааст. рақамҳои телефонаш 909 18 44 44 мебошад. занг занед, шояд арзон кунад накунад, ҳама маълумоти худи соҳибаш метиҳад. дӯстон, ин навор ду хонаи фурӯшӣ буд, ки якҷоя мо бо шумо тамошо кардем. дӯстон, якҷаҳон ташаккур барои диққататон. дастгири каналро фаромӯш накунед. агар ягон мақсад дошта бошед, дар комментария нависед, ҳатман ба назар мегирем. дӯстон.